салом алейкум ба ҳама бародаро. Мо аввалин бозии худамонро дар канали igralive.tg додем. Бозии ягон ҷои фреб найрагнес бозии честни ай 4 мошина ай. Я билет 1000 рубл ай. Мақсад ки 3000 билет дорем. Ҳамин иншоалло ки кадоме да бахш хандид нами 4 мошина сай дамиҷа кадоме шах брид мегирай нами чубна почкан авичот хизмат кадаги транзитошон тайёр ай. Дар номи любоиш кадоме ки брид иншоалло ки насибиш мекунад. Бачаҳоно гуфтанам она ки я iPhone 14 Pro Max 128 гига пачка коробка документай насиби ту мешавад кадме мебри мақсад 10 та дига конверти пули ай як конвертиш 10000 сомон ай метавонӣ ки аввалро бурд кунӣ иншоалло соҳиби ҳама чӣ мешавад 4 мошини дига ай билето 1000 рубл ай у қай пулам нест ами 1000 рубл ай ту билети бисёр гирифтиву набриди соҳиби Porsche шуди соҳиби конвертона шуди соҳиби iPhone ма барои ту имина ваз 21.07 барои ту падарка хулоса ту вообще ро афтодан за бозии честни ай бачаҳо гӯш кунем поён да кашлоко ҳастай мақсад кадоме билет харе билета мехаре скрин мекунӣ билета ҳамин номерои WhatsApp дароӣ мекунӣ болода ман менависам билета шумо дароӣ мекунӣ бозии честни ай ягон проблема нестай метавонед ҳамин рақамо билета хариде скринша роӣ мекунед занг мезанед тамом ҳалш мекунед